Салом ба ҳамаи апҳаву хоҳару бонувони зебо. Имрӯз духтаракҳои хушрӯ манам хеле крестьянка кирта, поёнаш расклешённый, зонтик пора кадаге, остинош фонарик, сайри кетфаш резиндор, поёни остинам резиндор. Мана крестьянкаи моам хел. Ва пешакашам хел кокеткача, болошам ман тур мондум, однотона нею тур мондум. Миёна камакак танг кардему, бо поёнаш кушод. Ҳозир якҷоя ҳами киртара бо шумо медузем. Материали мо 3 метр буд, рости гап. Дар об тар кардем, шуд 2,70. Дуқадаш кардем 1,35 шид. Кушодии худаш бари материал 1,33 буд. Ира ранги ҳами рӯмоли 4кунҷаро 3кунҷа мекунем, таг мекунем, анам хеле пораш мекунем ира. Мана кушодиша 1,33. Анаки духтаро ира ҳози 3кунҷанаки таг мекунем, барое ки мо гуфтем ку кирта расклешёнӣ мебояд, барои ин 3кунҷа таг мекунем. Мана ин тарафи таг кадаге, инаи ду лаваш лави милкай, поён лави доманаш уҷа мебояд, ай и боло пешакоша мегирем. Аз нуги 3кунҷагӣ то ҳамин ҷои хаткашагӣ мара 20 сантиметр меёбем, 20 сантиметр хати рост мекашем. Баъд пешака мебарем. Ман 8 сантиметр мондум. Камакак майдатара монен мешавад. Размеротона гирен, размери пеши гардан. Иҷарам метавонед инқадр чуқурам наковен. Ман пешу пушта яхела кофтагиам мешавад ки пеша камтар чуқуртар кофтаву қафора камтар бориктар. Ман яхела мондум баридам. Таи каша 20 мондум. Расчёти болода бо 5 сантиметр дига кокеткача дора, ко пора мекунем, то исус мезӯзем, худаш як где-то 4-3,5 сантиметр мешавад. Хел хати таи остина мекашем, ранги регланта ростаку. Ира ранги чихел ки крестьянкара пора мекунем, хел клюляк мезанем, тарнеста камтар ростак мезанем. Баъд таги каша ҷоша ки ёфтем, баъд миёна чуқуртар зада то поёна мерем. Аз ҷое ки 20 сантиметр чен кардем, то поёна, то лави домана нигоҳ мекунем ки и тарафе ки милкай чен мекунем чандай. Ман 115 буд. Анам хел 115, 115, 115 чен када лави домана нимкулула мебарем. Мана боз аз ин тараф чен мекунем. Рости гап духтарчаи ман камера чишид, камакак ҷӯ мондай. Мана хел поёни домана, баъд кулулар чихеле ки мегӯянд зонтик расклешённый, анами чихеле ки шумо фаҳми 6 муқати аст, анам хел поёни домана гирдшакл мебарем. Метавонед ки бо айбараш камтар гам тангтар кунен. Кушоди баъдам агар нахоҳед метавонед, манам хел поёнтар бо чанд сантиметр дигаша дурнтар дурорена мешавад. Манак ҳозир ман бариданша шумода нишон медиҳам. даҳни киртара аввал баридам. Анаи остина ҷоша баридам. Анаки миёна мебарем. миёна то миёна омадам гирдак, баъд оша бо 3кунҷа поён рафтам. Мана киртаи моро бинед, пораш чӣ хеле мешавад. Анакни лави домана мебарем ҳозир. Духтаро метавонед ки лави доманда бо ягон туракай парпаракай часпонед. Манам хел шид. Анау зиёдтиҳои поёнаш ки бардем, аинҷо ман оли остин пора мекунам. На чихеле ки гуфтам, наминҷа остинай. Таи каша мемонен, расчётона гирен ки духтаро остина болош
бояд я 10 сантиметр зиёдтӣ биёяд. Барои чӣ? Оли моҷа бо кокетка мечаспонем ку болои киртада пешакда 5 сантиметри уҷаву бо 4 сантиметри дига барои резина қат кардан як где-то 9-10 сантиметр зиёдтӣ мебиёяд. Мана нишон додестам ку анамо зиёдтияй. Ина бинед киртача дар куҷоаю? Мана айҷа остинмо бо болотар мебиримша. Анам қайга зиёдтӣ мебирам. И барои резин тах карданай. Иҷаш кокетка мебиёяд, баъд бо ҷои резина мондан дар корай. Где-то 10 сантиметр зиёдтӣ мемонен. Баъд исаш таи каш рафтан мегирад. Анай боло ҷои резин аҳамият додестем. Кристианкада чихел чиқир мебирем, ақа чиқир набиридам. Камтар истар мекашем ки чиқар остин серчимчимак биёда. Фонарик бар ин иста. И остин мо болош резин, поёншам ҳам кушод пора мекунам. Ай зиёдтиш рости гап монд, ай поёни доман чанқай буд, ҳамун секунҷагӣ буд. Мана поёншам кушода гирифтам. Кушодии ҳамун чанқи секунҷагиш буд, ҳамун секунҷагиро қариб гирифтам. Барои резинаш бисёртар биёд ҷои чимчимакаш. Ана пешакора кокеткое ки пешакое ки биридем, дар флизелин аввал даҳани киртара мекашем, поёнша аввал мекашем. Баъд ай поён 5 сантиметри ман чен кардам. Манам хел 5 монда. Ман хеле кокеткачаки борикак, ранги накладной. Ман хеле дута биридам, дута ета пешак, ета барои пуштак. Иро духтаро дар болои флизелин, дар флизелина дар болои астарак мемонем, клей мекунем, кокеткача тайёр мекунем. Хоҳем дар болош тур монен, хоҳед дар болош нигина оқат ягон хел оротиен. Ай ҳамун зиёдтиёш ки ай бараш монда буд, манам хел 4 зиёдтӣ карда буд. Ятажда астаракашда флизелина мечаспонему, қисми болонгишда ман рости гап тур часпондагиам. Тура мечаспонам, баъд и пешак тайёр мекунам. Ина дута тайёр кардам. Тури манам хеле гилдор буд, барои намқа ҷои гилоша овард мондум ки бутова. Мешавад ки аз натони бимонен духтаро. Баъд чӣ хеле ки ҳозир нишон додам, анаме хел медузему, баъд ҳар ҷо қайчӣ мекунем. Ранги пешак накладной тайёр мекунем духтаро. Пешаки оддӣ. Дарзе ки дар синни дурун мондагӣ дар астарак медузем. Инам хел дута кокеткача тайёр кунем. Метавонем чиқир назанем. Ҳозир нигоҳ кунед, ман камакак кокеткаам хел чиқирак омадагиа. Метавонем я хел рӯтарак бизанем. Ман вақти пора карданиями қадда камакак чиқир рафтам, метавонем чиқир назаненша. Ман 4 сантиметр монда ҳамҷо чиқир биридам. Шумо метавонед 3 сантиметр, 2 сантиметр монем бибирен. Баъд анамҷо ки боло буд даҳани кирта, ҳамун кокеткачакҳоро мечаспонем. Рости гап кирта қиин нест, ҳамин порашам духтшаму ман якум бор духтестам. Як бор гуфтам пробовать кунем, ҳамин клиентам кирта овард. Маслиҳатш додам ки биёам тари дузем. Чихел хел духтараки ёшки буд, не нагуфтак, майли гуфт, ман хеле будост. Да ҳамин киртаи ҳамин якум бор ман мера пробовать кардам. Мана духтагӣ тайёрш. Барошам духтам, часпондам, кокеткаро духтам, утюгада тайёр кардам. Остина накун, аввал ду барша медузем. Баъд қат карда ранги эзор резин медавонему. Сарои резина мечаспонем мошина қатӣ.
баъд бо як борига айбайнаш ҷинҷак меравем. остин дарозтар агар хоҳед, шумо метонен поёнашда ягон хел намуд турқат ё парпара қатӣ кунен, баъд чимчима кунен, хеле фонарикаш хушдтар мебияд, дарозтар мебияд. Мо мебуд шудаш чанд қаймон рости гап ҳамора кирта духтем. Иҷа эзор намебирояд духтаро. Ай и фақат як киртаи холӣ, киртаи дароз. Ана ки аввал бари остина духтум, баъд резина ҷоша таг кардам. Камакак ранги чихеле ки эзорда медӯзем, ҷои резинро мемонем, резина мегузаронем. Баъде ки резина гузарондем, сар ба сар медӯзен шонаю, бо як тайга строчка айбайнаш меравед. Ин барои хушрӯ, барои хушрӯ истоданаш да мақсад. Метавонед ки даже ҳаваи аймобан ягон строчка наравед. Ман як борига ай болош строчка рафтестам. хай духтаракҳои хушрӯ рости гап камакак наворгирӣ духтарам навор гирифтестай, рости гап камакак як хел ҷоша наздики бад гирифтай. Ана баъд вақте ки часпонден ҳамаш тайёр, чихеле ки ман нишон дода будам тайёр буд, ана резинора, резина ба хоҳиши худтон метавонед резини ғафс, метавонед резини борик. Рости гап аввал ман резина як бор часпондум, ғафс буд, бо кандум, ҳамин резина камакакша буридам, бориктар кардам. Аввал дар ду тарафам хел мечаспонем, баъд остина, чихеле ки кристиянкада остина мечаспонем, хел оддӣ, просто дар дарун бояд резин иста. Барое ки резин ҳамун чанд сантиметр ки айтор гуфтум ку зиёдтӣ мекуна, где-то як 4-5 сантиметр зиёдтӣ мекуна, онро дар болои ҳамун резин таг мекунена, онам хел медавоненша. Якта ай поёну, баъд як тега камтар подлапкаи лави ҳамун остин, лави ҳамун резин қатӣ медавонед, барои резин дар дарунаш наҷма. Мана духтаро нигоҳ кунед, ан нишон додастам ку анам хел таг мекунед. И пешакҳо худшон тайёран, ҳечӣ намекунем, аммо остина ай илав ба илава анам хел кашида медӯзем. Аввал як бор лав ба лаваш медӯзену, бо як тега ай болош, чени подлапкаи мошина. Старайся кунед ки резина калон нагиред, мақсад резина чақа калон гиред, бо ҳамуха китфотон кашол меиста. Резина майдак мегирем, баъд и кокеткатон ранги боло мера, ранги лодочка меиста. хай шумоам як бор пробовать кунед, шояд ки бо шумо осонтар медӯзед. Ман рости гапи қавми ютубда даромадам, нигоҳ кардам, гуфтам кани бинам аввал тарзи духташ чӣ хеле ки ҳамихел духтанша нишон наметиҳанд, ҳастаю нафаҳмондан, надидан исусу нигоҳ кардам, гуфтам хай, гуфти Урсо буд что будет, биё як бор кани бидӯзем. Вроде би бисёриҳо медӯзанд, ман ҳамин куртои ҷавоно қати сару кор надорам. Хай старайся кардем, ҳам меравам хеле духтем. Кристиянка оддӣ хай духташ осонтаракай. ира ҳамин кокеткаи пештон агар чени танатон гирифтед, метавонед ки поёни қадда камакак як кушодтар гиред, метавонед бо ҷинҷакдора кунед, камакак бо сборка қатӣ метавонед бичаспонедаш. Кокеткача ки ҷинҷакдор мебиёд, бо хуштарак мебиёд. ина дим остиншам тайёр кардам духтаро. Шумо чӣ хеле ки дидед, дар танаи духтарак унам хел кирта ҷамъ гир, ягон ҷош кушодагӣ нест. Агар чанд қай резина кушод монден, ҳамонқадр поён хамидан мегирад, бо хел кирта кушодак мебиёд. Хай мо тангтар кардем ки мақсад ҳама ҷош кушодагӣ набиёяд. ина духтарои хушрӯ як бор бинен ку чӣ хеле тонистам натонистам. Рости гап меркоша нанависондум.
барои якум бор ай кирда духтум, но меркуш қаққӣ нест, просто ҳам пешаки даҳани кирдатона гирен, тамом. И тайкаш 20, и размери где-то 48-50 мемонен. Бо айболош қати зиёдтар ҳаққи дарзотона бигирен, ҳаққи духтона бигирен. Барои фаромӯш накунем, ки дар вақти духтан ки духтем, бо тайкаш тангтарак мешавад духтаро.